Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали омӯзиши YouTube. Бародарон, мухлисон, пеш аз навора тамошо кардан як та лайк мезанем ва дар канал обуна мешавем. Бародарон, аз шумо пеш аз навора сар кардан як чи илтимос мекунем ки ами канали ма каме дига монда. Агар шумо мухлис бошед, бародарон, ҳами навора падилит кунед, подписаться кунед. Одамое ки бе подписка тамошо мекунед, бародарон, подписаться кунед. Канали ма 10,000 шава ва ма барои 10,000 шудан ягон подписчика ягон туфа ягон чиз мекунам иншоалло. Фақат я ҳаракат кунед ки канали ма 10,000 шава каме дига монда. Бародарон, мавзӯи имрӯза дар бораи реклама гап мезанем. Рекламада гап мезанем, бародарон. Кадоми да реклама дар корай? Яъне реклама гуфтагиш чи ҳунаре ки ту дорӣ, мехоҳӣ ки пешниҳоди мардум бикунӣ. Чи айдастӣ мебиёя, ё ки канал дорӣ, бизнес дорӣ, фарқ надорад, авиакасса дорӣ, мошинфурӯшӣ, хонифурӯшӣ, чизе дорӣ, фарқ надорад. Чизе дорӣ, мо реклама мекунем фақат бехарзи конкурс. Реклама мекунем яъне чӣ? Яъне ки ма дорам каналое ки ба қувват айда, яъне ин канал не. Агар буфоратон дар ин канал ҳам мекунем реклама, фарқ надорад. Дорем каналҳои 70,000 подписчӣ, 300,000 подписчӣ, 20,000 подписчӣ. Ҳастай каналҳои активни хуб ба қувват дорум барои реклама. Агар шахсе ки мехоҳад реклама, ини ватсапи моя занг бизанед. Мо шуморо аввал каналҳоро пешниҳод мекунем ки дар кадом каналҳо мо реклама мекунем. Шумо аввал каналҳоро бибинед, активниҳоша, просмотроша. Агар ки шумода маъқул боша, ана ҳамон каналда мо шумода реклама мекунем. Фақат конкурса не, бародарон. Конкурса намекунем. Баъд кадомида каналҳои YouTube дар корай? Каналҳои YouTube. Яъне чӣ? Яъне канале ки ай 300 подписчик сар мешавад. Кадомида канали официална дар корай? Оформит кунем, оформитам мекунем канали официална. Яъне канале ки ай нов мекушоем, ё ки канале ки 300 подписчик дорад, 100 та подписчик дорад, 50 та дорад. Ҳамхели каналҳоро ҳам дорем, оформит мекунем, қоидави метем та. Баъд каналҳои фурӯши ай 300 подписчик то 80,000 подписчикаро бо дар фурӯшам дорум. Ини рақамҳои WhatsApp занг бизанед, канала бигиред. Шояд ту дар канали 4,000 подписчика дар корай, шояд канали 2,000 подписчика дар корай, фарқ надорад. Шояд канали 900 дона подписчика дар корай. Занг бизан, савол бите дар WhatsApp. Ман дар саволои шумо ҷавоб метум ва шумо мегирен канала. Инами ранги мо видео мепартоен. Каналат ба қувват шид, бародар, реклама худаш мебиёяд, занг мезананд, бо ами каналам сум кор мекунед. Агар ки монетизатсиям ки сума кам бута, бо аз рӯи реклама кор мекунӣ, бародар. Шарт нест ки фақат аз рӯи просмотр кор кунӣ ё ки аз рӯи лайки комментария. Бо пешниҳодҳои дига пайдо мешавад. Фақат иҷа чӣ кун дар кор? Иҷада фақат ҳаракат кун дар кор, меҳнат кун дар кор ва жилани дар кор. Яъне ту бояд ки бухоҳӣ ки каналом пеш биравад. Агар ту бухоҳӣ орзу кунӣ, мешавад ҳамон кор. Ихене ки якта видеои амита Аштақа Фриди интизор шудӣ ки ҳеч ка нигоҳш намекунад, дил монда мешӣ, мегӯӣ ҳеч ка нигоҳ намекунад. Не, ихене. Ту бояд ҳаракат кунӣ. Ман тааш ку блогерҳо худи ҷурагӣ ку сабшесват бизананд, ту айваи сабшесват бизан. Ҳамхе бушноси якдигарро, ҳамхе канала продиват кунед. Аммо фақат вақте ки дига блогер қати дӯстӣ мекунӣ, ҳар як чизаш бояд ки ровна ба ровна боша. Яъне вай ту да силка роӣ кард, ҷош да сабшесва задӣ, вақте ки ту роӣ кардӣ, урам дар ҷош сабшесва бизана, гапои ҳарду шумо пухтагӣ меша, мега ки оҳ, ман ки силка роӣ кардам, ӯ дар он ҷош зад ба сабшесва. Як хелеша номошона намегирам, роӣ мекуна, мезанед сабшесва, вақте ки ту роӣ мекунӣ, 5 соат пас мебина, баъди 5 соат мезанад сабшесва, баъд бояд дар муддати ним соат бояд бизанед сабшесвара. Баъди видео биромада мезанад сабшесвара, баъди 20 минут ай болош бо мезана, баъди ним соат пас удалитш мекуна, меравад. Чӣ дар кора ихели? Ихели ҳамкорӣ намешавад, бародарон. Ҳамкорӣ бояд ай ду тараф бошад. Агар видеоро партофтӣ, баъди ним соат сабшесвара успед кардед задед, бародар, видео дар рекомендатсия тез меғалтад. Ӯ каналҳои ба қуввата нигоҳ накунед. Каналҳое ки вақти подписчикаш бисёр ё активни хуб дорад, ё ки видеош интересни ва ҳеҷ кор ҳам накунанд, худаш ба худаш мегирад
просмотр. Ман асос дар бораи каналҳои нав мегӯям, яъне каналҳое ки намешиносандшон, ё ки майда, ё ки ин хел ҳастай канал. Ҳастай канали подписчикаш калон, видеоҳои тенҷ дора, просмотри хуб дора, аммо канал хов рафтага солош қатӣ. Ту видеоро удалид мекунӣ, номи канал алиш мекунӣ, нови навош мемонӣ. Вақте ки номи нав мондӣ, ӯ канал ҳеҷ вақт дар байни дигар каналҳо чӣ мешавад? Овруш нест. Яъне намешиносанд ӯ канали дигашка. То мухлиси хита пайдо мекунӣ, видеои хита мепартонӣ, хеле вақт дар кора. Барои ҳамон тез бояд ки сабшесва бизан. Яъне каналта реклама кӯ, видеота тез парто, ҳеҷ не 20-30 видео дошта бошӣ. Як хел каналҳоро мебинӣ, як дуна видео дора, занг мезанам, мегӯям канал реклама кӯ. Бародаро барои канал реклама кардан ақаллан 10 видео кунед дар каналтон. Фарқ надорад, буфорота дар як рӯз парто 10 видеора. YouTube иҷоза додагай. YouTube чанд ха видеоро пур кардӣ, ҳамон қа 2 суд медорад. Вақте ки канала чанд ха удалид кардӣ, ҳамон қа шумуд мебина YouTube. YouTube як чиза дӯст медора, бародаро, хуб гӯш кунед. YouTube дӯст медора канала тез видео парто, бисёр парто, монтаж карда парто. YouTube туро дӯст медора. Вақте ки удалид кардӣ, сурат таълиш кардӣ тез, номи канал таълиш кардӣ, YouTube шумуд мебинад. YouTube шум мебинад нафаронеро ки видеоша удалид мекунад, видеоша скрин мекунад, номша алиш мекунад, суратша алиш мекунад. И хелида YouTube шум мебинад, бародаро. Ами ҷошта эҳтиёт шавед. Чанд ха бигӯӣ ки активни канала накушум, ами чизоро чақа нашавед. Номша як бор интихоб кардӣ, номи каналта. Мон беста дигар алиш накӯ. Сурата як бор 100 бор фикр кӯ, як бор интихоб кардӣ, дигар чақаш наша. Чанд хае ки чақа нашиди настройкаҳои номи канала, сурати канала удалид накӯ, ҳамон канали ту пеш меравад. На ки агар чанд ха чақа мухом кардӣ, удалид кардӣ видеота. Видео мепартои мақулот неста, удалид мекунӣ. Пеш ай фридан аввал 100 бор тамошош кӯ, баъд бупарто. Видеоро удалид кардӣ, шумуд мебинад. Чанд ха тонистен видеоро партоен, дигар нарастенша. Просмотр мегира, намегира, фарқ надорад. Шумо чақа нашавед мо видеоро. Монаш беса рафтан гира. Наоборот бутони ки бо айболош мо анди просмотр мегира, намегира, бо айболош бо бупарто. Фарқ надорад, бо бупарто. Чанд ха видеота зиёд кардӣ, ҳамон қа хуб ай. Ягон ҷои вайш нестай. Масалан, нагири просмотр мегири удалид мекунӣ. Хеле гап нестай. Партофти, фриданги. Наметони шорс парто. Вақте ки шорс партофти, ина иншолло шорс ҳам ай феврал мегӯям ки SMS кош омад ки шорс ҳам сум мета. Шорса парто, подписчик ай рӯи шорс мебиёд асос. Видеои кӯтоҳ, яъне 8 секунд, 10 секунд, ним секунд. Фақат телефона рост меқапӣ, симат мекунӣ, дангалаш мекунӣ даш. Худаш шорс меғалта. Шорса чанд қа бисёр кардӣ, ҳамон қа просмотру подписчику активни каналтам ай рӯи шорс ҳам метавонад ки баланд шавад. Агар видеои ман дар шумо писанд омад, бародаро, метавонед ки лайк монед, подписатсия кунед, ини рақамҳои WhatsApp моя каналҳоро дастрас кардан, занг бизанед WhatsApp мода, иншоалло ки каналҳоро мегирем, оформ мекунем, хушрӯ метемтон ва дар охирон, бародаро, як ҳаракат кунед, канали мада подписатсия кунед, канали ман 10 000 подписчик шавад. Ина 1380 қашидаи амира як ҳаракат кунед. Ина 1600. Гарчи як 350 нафар намераса, як 350 нафар подписатсия кунед, канал мешава 10 000, бародаро. Сюжети канал гирон мешава. Сюжет роли хуба бозӣ мекунад. Бисёр рекламаҳоро ай рӯи сюжет ай. Сюжет ранги TikTok видеоро паҳн мекунад, мардум бисёр тамошо мекунанд ва мешиносанд каналта. Подписатсия, лайк, ҳама чи ай рӯи сюжета мебиёяд. боқии худованд ҳаматон нигаҳбон боша, хонаободу сарбаланд бошед, бародаро. То видеои оянда фикротонро бинависед дар комментария, ман мехонам ва дар фикротон ҷавоб метавонам.